Ҳаёти мардум. Чӣ мебинем, магазини Реалфон телефонҳои нав, моделҳои нав омад. Хоб, инам телефони Samsung Galaxy A15. Ин телефонҳо 4 ба 128 мешавад, 6 ба 128 мешавад ва 8 ба 256 тагаш мешавад. Нархи и боша, 4 ба 128 тагаш 12 490 рубля, 6 ба 128 тагаш 14 490 рубля ва 8 ба 256 тагаш боша, 16 990 рубля. Ва дар инҷа ҳаста телефони Samsung Galaxy A25 5G. И чӣ хубӣ дорад? Хоб, 5G кор мекунад, 50 мегапиксел камера, экранаш 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршаи. Бисёриятон медонед, ки дар комплектш только кабел мешавад, ёра 1500, 10 000 да только аксессуар мегирем. Минуси Samsung амай, лекин коркуниш аҷоибата: 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршаи, ҷои зарядаки Type-C ё дар дарни о кор намекунад. Ё ай 17 500 сар мешавад. Хоб, дар инҷа ҳаст телефони Infinix Note C Pro. Ин телефон беспроводной заряд мегирад, 108 мегапиксел камера, JBL колонка дорад. Дар комплектиш стекло, чехол, блок, кабел, ҳама чи ҳаст. 60 ватта, 20 зарядка, турбо, 40 45 минута ай 9 то 100 пир мекунад. И нархи боша 18 500 рубля. И 8 256 дига память дорад. Беспроводной ҳам заряд мегирад, как iPhone. Хоб, ва дар инҷа телефони бюджетный, лекин памятиш баланд. 50 мегапиксел камера дорад, 5000 мАч батарейка, экранаш 90 Гц кор мекунад, MediaTek Helio G85 ай. Ин телефонҳо 8 ба 256 память дорад, NFC қабул мекунад, дар комплектиш стекло даруш задагӣ ай, блок питания 18 ватта дорад ва кабел. Нархи ёша 12 500 рубля. Арзон. Ва дар инҷа ҳаста телефонҳои Tecno Spark 20. Tecno Spark 20 холи. Ин телефонҳо 8 ба 128 мешавад, 8 ба 256 мешавад. 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экраншон 90 Гц кор мекунад, MediaTek Helio G85, NFC ҳам қабул мекунад. Нархи ё боша ай 13 500 сар мешавад. Метавонед, ки дар рӯи экран будаги номерро занг бизанед ва нархноморо бохабар шавед. Хоб, баъд дар инҷа ҳаст телефонҳои Redmi 12, Redmi 12 легендарный. Хоб, ё 4 ба 128 мешавад, 8 ба 256 мешавад. Наличии даста дар расцветкаш не, кабуд ва сиёҳ мешавад. 4 ба 128 тагаш 12 000 рубля, 8 ба 256, 8 ба 256 тагаш боша 14 000 рубля. 50 мегапиксел камера дорад телефон, MediaTek Helio G99 ҳай, экранаш 90 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар баршаи, ҷои зарядкаш Type-C. Дар комплектиш ҳама чи ҳаст, просто мегири, истифода мебарӣ. Хоб, ва дар инҷа ҳаст телефони арзон, бюджетный, чёткий кор мекунад. Ин телефон Tecno Spark Go 2024 мешавад. Хоб, 3 ба 64 мешавад, хоб, 4 ба 128 мешавад. 4 ба 128 тагаш 8 500 рубля, 3 ба 64 тагаш боша 7 500 рубля. Ё 13 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, экранаш 90 Гц кор мекунад, MediaTek Helio G85 ай. Дар комплектиш ҳама чи ҳаст, стеклош даруш задагия заводской, блок питания дорад, кабел ва чехол. Чехоли прозрачный дорад. Ё нархошо нагуфтам, 7 500 ва 8 500. Ва дар инҷа ҳаста телефонҳои арзон, бюджет. Арзони арзони, нарх касчикай. Хоб, ин телефон, телефони Redmi A3 мешавад. Хоб, ё 3 ба 64 мешавад ва 4 ба 128 мешавад. Ин 6 500 рубля, 4 ба 128, 4 ба 128 тагаш бошад 8000 рубля. Ё 13 мегапиксел камера, дар комплектиш только блок питания, кабел мешавад ёра. Чехол, стекло отдельный 500 рубля мезанем, метем, агар ҳамин видеоро тамошо карда омадӣ. Хоб, ва дар инҷа ҳаста телефони бақувват барои игровой, барои навигатор мегӯем, барои любой чи, просто мегири, истифода мебарӣ. Телефони Redmi Note 13 Pro. Экранаш 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экранай. MediaTek Helio G99. Хоб, экрани 120 Гц кор мекунад, селфи камераш 32 мегапиксел ай. Ҷои зарядкаш Type-C, дар комплектиш чехоли сиёҳ, блок питания 60 ватта, ай 0 то 140 минута пир мекунад. Нархи и боша 22 990 рубля. Ами аксия рафтеса. Метавонем нишон диҳем. Ва дар инҷа ҳаста телефонҳои Realme 11 ва Realme 11 Pro. Ин телефонҳо чӣ хубӣ дорад? 108 мегапиксел камера, селфи камераш 32 мегапиксел, экранаш 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экранай. Экрани Realme 11 Pro AMOLED ай, гирдош хати экранай. Ин телефонҳо ҳастай 8 ба 128 мешавад, 8 ба 256 мешавад. Ин телефон ҳардаш 8 ба 128 ай. Нархи Realme 11 17 000 рубля, Realme 11 Pro 22 990 рубля. Касе ҳамин видеоро тамошо мекунад, меояд, 22 000 ронада ва стеклоша бесплатно мезанем, плёнкаи антишпион. Хоб, рақамҳо дар рӯи экран, метавонед шумо занг занед, заказ.